Аслан мо ҳамин мардуми Хатлон урфу одатҳои аҷоиб дорем да. Ҳамин тарафҳои Кӯлоб, Қирған, мо дигаи бадем. Мо аз кӯҳҳои баландем, Бадахшонҷон, Помиру Ванҷу Дарвозу чӣ таъриф мекунам. Мо, суғдиё, маданияти мо баланд аст. Масалан, хуҷандиё, Истаравшан, Исфара, мана Мастчо. Ҳаматон зур мезанед, зур мезанед, лекин марказ дигае: Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат. Яке гӯяд: зи Хатлонам, дигар: ман аз Бадахшонам. Дареғо нест марде, ки бигӯяд: ман инсонам, инсонам, тоҷикам. Аз маҳалбозии мо иллат ба миллат мерасад. Миллати моро аз ин иллат нигаҳ дорад Худо.